Қишлоқи дурдасти Данғара барои ду савол омадам. Илтимос, ҳамин рӯз саволи маро ҷавоб диҳед. Маро барои ангушти шаҳодатро бардоштан масхара мекунанд, ваҳобӣ мегӯянд ва мегӯянд, ки аз 18 фосидкунандаи намоз як тояш ана ҳамин аст. Ва дуввум савол, аз қафои валади зино, ки донишманд аст, намоз хондан дуруст аст ё на? Аз қафои валади зино албатта намоз хондан ҷоиз мешавад, дар ҳолате ки агар дар баробари ин валади зино, яъне касе ки аз зино таваллуд шудааст, агар ягон олими дигар вуҷуд дошта бошад, вай пеш дарояд, ин ҳолат намози ҷамъият ҳама кароҳият пайдо мекунад. Яъне дар ҳолати як олиме ки валади зино набошад, бояд ки вай пеш дарояд. Лекин вақте дар байни ҳамин ҷамъият ба ғайри ҳамин валади зино дигар ҳеҷ донишманде нест, вай пеш медарояд, дар намози шумо ҳеҷ халалу залале пайдо намешавад. Зеро ки ин фарзанде ки таваллуд шудааст, ин ҳеҷ гуноҳе надорад. Ҳама гуноҳ ҳамон падар ё гӯем ҳамон мард ё ҳамон зане ки дар ин офат, дар ин маъсият чанг задан, ана онҳо дар назди Худо масъулу гунаҳгор ҳастанд. Ин валади зино ҳеҷ гуноҳе надорад, фақат аз ҳисоби ҳамон модари фосиқаву фосидааш гӯем дар ин як хеле бечора, як мусибати вазнин, як доғе дар ҳаёти ӯ пайдо шудааст. Лекин барои бардоштани ангушт, ки дар ҳолати аттаҳиёт мо шумо мехонем, вақте ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ гуфтан да мебардорем, ашҳаду ан ла илаҳа да мебардорем, иллаллоҳ да мепартоем, вақте инсона масхара мекунанд, вақте инсона ваҳобӣ мегӯянд, бовар кун, вай шояд ки дар вуҷудаш ҳеҷ аз имону ислом чизе вуҷуд надошта бошад, ки вақте инсон амали суннати пайғамбар да чанг мезанад, вая масхара мекунад, ки ту ваҳобӣ ҳастӣ. Агар вай ваҳобӣ бошад, боз як сухани дигар гуфтанӣ будам. Аз ин хотир бардоштани ангушт ин суннат аст. Ангуштҳоро бардорем. Ман як бори дигар дар ин мавзӯъ гуфта будам, касе мебардорад савоб мегирад, касе намебардорӣ ба ҳамон инсоне ки ангуштча мебардорад халал нарасон, халал нарасон, зеро ту илм надорӣ. Агар ту илм дошта бошӣ, марҳамат, биё назди мо. Куҷо да 18 фосидкунандаи намоз да бардоштани ангушт аст? Агар дар кадом китобе ҳам ки бошад, ин санад надорад, ин қавл қавли радд аст, ин далел надорад дар фосидкунандаи намоз бардоштани ангушт бошад. Вақте ки 35 36 ҳадиси пайғамбари Худо дар боби бардоштани ангушт бошад, ин аз куҷо аз фосидкунанда аст? Вақте пайғамбари Худо мегӯяд ҳия ашадду ала шайтон мин алҳадид, вақте ин ҳадиси пайғамбари Худо, ана ҳамин бардоштане ки шумо мебардорен, ангушт ашҳаду ан ла илаҳа да ки бардоштен, вақте мегузоренаш ҳамчунон аст ки дар сари шайтон шумо ба як оҳане зада бошед. Ин қадар савоб дорад. Масхаракунанда дар назди Аллоҳ албатта гунаҳгор мешавад. Ман ба ҳамаи шумо муроҷиат мекунам, бардорен, иншоаллоҳ савоб мегирем. Ассалому алайкум, ҳазрат домло, як савол дорам. Аввало раҳмати Худо бар шумо бод ва хоҳони онам ки умри бобаракот насиби шумо гардад. Ҳоло бисёриҳо, баъзе диндорон чорвои гӯсфанд, гов ва буз монанди инҳоро ба мазорҳо бурда дар ҳаққи онҳо қурбонӣ мекунанд. Оё ин мувофиқи ислом дуруст аст? Қурбонӣ мегӯянд фақат барои Аллоҳ ҷоиз аст, ба ғайри Аллоҳ мегӯянд ширк аст. Ин дуруст аст? Бо эҳтиром яке аз муҳиббони шумо, илтимос ҳамин рӯз ҷавоб диҳед. Ман ҷумъаи гузашта дар ин боб ба шумо суҳбат доштам ва боз чанд ҷумъаи пеш гуфта будам, ки агар кадоме аз шумо Агар як чорвоеро гирифта назди мазор мебарин ва ба номи мазор вақте ки забҳ кардин, валлоҳ ки вай дигар чӣ гӯшти хук хӯрӣ, чӣ гӯшти вая хӯрӣ, ҳар душ дар ҳукм баробаранд. Ба номи инсон инсон забҳ намекунад. Мо гуфта будем, боз мегӯем ки чорвоҳоро фақат ба номи Аллоҳ забҳ кунед, фақат ба номи Аллоҳ. Ҳатто агар як одами домулои шинохташудае барои шумо ҳатто хонаи шумо ояд, ба номи ваям ки забҳ кунед, вая гӯшташ ҳаром аст, вая хӯрданаш ҷоиз нест. Фақат инсон ҳар як қурбоние ки мекунед, ҳар як молеро ки забҳ мекунед, фақат бисмиллоҳ, Аллоҳу акбар. Мо аз ҳисоби ҳамин мазорҳо ин қадар маломатҳо шунидем, лекин майлаш боз мегӯем. Ман фақат мехоҳам ки шумо зиёрати дуруста ба ҷо биёред. Боз мегӯям, ман ба мазорҳо, ба он ҳазратҳое ки дар ин водиҳои мо ва шумо хобиданд, ман ба онҳо сар ба сар намешавам. Онҳо ҳам яке аз дӯстони Худо ҳастанд, онҳо ҳам хизматкардаи дар роҳи ислом ҳастанд. Лекин аз ин тарзе ки шумо ибодатшон мекунед, аз ин онҳо норозӣ ҳастанд. Шумо дуруст зиёрат кунед. Як оят хонед, дар ҳаққаш бахшед, равед, тамом. Ба тавофи ӯ, ба бӯса кардани ӯ, аз ӯ ҳоҷат талаб кард, ино ширки ба Аллоҳ мешавад, шумо гунаҳгор мешавед. Ки ҷумъаи гузашта ман барои шумо гуфта будам ки мардуми роҳатӣ омада буданд, аз 20 нафар зиёд. Ҳамонҳо моро гуфтанд ки домлои чӣ гуна зиёрат аст, духтарҳо сари луч рафта ҳазрати Амирҷона деволҳоша бӯса мекунанд. Меҳмонҳо гуфтанд. Ҷавонои азиз, ман ба ҳамаи шумо боз муроҷиат мекунам ки ин суханҳои маро дуруст фаҳмед ва он гунае ки ман барои шумо таълим медиҳам, ана ҳамин роҳи дурусти таълимаш ана ҳамин аст. Ана ҳамин гуна шумо барои зиёрат равед. Зиёрат, мақсад аз зиёрат фақат ёдовар шудан аз рӯзи марги худтон аст, ки инсон бояд ки ёдовар шавад ки ман рӯзе аз рӯзҳо чӣ кор мекунам, вориди қабр мешавам. На ба хотири бӯса, на ба хотири ягон ҳоҷат талаб кардан. Ва моле ки мекушед, қурбоние ки мекунед, ин қадар шумо агар дӯстдори ҳазрати Амирҷон ва ҳазрати Султон Вайси Қаранӣ ва дигар бузургворҳо бошед, дар ҳамон хонатон кушед. Ҳамсояҳои фақиру бечораву мискин доред, дар ҳамонҳо хон талош кунед. Иншоаллоҳ савоби ҳамон ба рӯҳи ҳамонҳо мерасад. Ин ҷои пӯшидаш нест. Бисёр зарур. Ассалому алайкум, домлаи муҳтарам ҳоҷи Мирзо. Аввало дуо мекунам ки бо шумо илми ладунӣ ва илми нофеъ боз ҳам насибу рӯзӣ гардонад. Ман як савол дорам. Оё зард майлаш ҳар ки моро маломат мекунад кардан гирад. Ин минбар ҷои маломат аст, инҷа ҷои истироҳат нест. Инҷа ҷое ҳаст ки ин вақте ман ин суҳбата мекунам ба зарари чандин нафар одам аст. Охир баъзе одамо бовар кунен аз мазорҳо омада шикоят карданд ки зиёратчӣ кам шидааст. Зардуштро пайғамбар гуфтан мумкин ё мумкин не? Оё Худоро эътироф мекард намекард? Ман вақте ба таърих назар кардам, 90% муаррихҳо ба ин рафтагӣ ҳастанд ки Зардушт мунаҷҷим буд. Мунаҷҷим буд. Ини гӯем ягон ҳакиме буд. Дар пайғамбариш ҳеҷ далелҳое вуҷуд надорад. Ҳатто дар ҳамин 4 китобе ки чи Инҷилу чи Тавроту чи Забуру чи Қуръон, дар ҳеҷ кадоми ин номи Зардушт зикр шидагӣ нест. Аз ин хотир алҳамдулиллоҳ ки мо имрӯз дин дорем. Дигар ҳоҷат на ба дини Зардушт дорем, на ба дини насрониш дорем. Модоми Қуръон омад, пайғамбари мо ки омад, ҳамаи динҳо мансух шуданд. Ва шумо яқин донед ки ин насрониҳое ки имрӯз ибодат доранд, имрӯз ҳазрати Исоро парастиш мекунанд, ин дини ино хеле таҳриф шудааст. Ин инҷила хеле дигаргуниҳо кардагианд, инҷили асосӣ вуҷуд надорад. Агар Инҷили асосӣ вуҷуд медошт, ин қиссаҳое ки дар Қуръон омадааст ки ҳазрати Исо номи пайғамбари моро он замонҳо гирифтагӣ буд, онҳо ҳамаи онҳо бояд ки дар Қуръон меомад ё дар Инҷил сабт мешуд, лекин вуҷуд надоранд. Ҳамаи онҳоро душманҳо гирифтанд. Барои ҳамин на ҳоҷат ба дини Зардуштш дорем, на ба дини насрониш дорем. Инна дина индаллоҳи лислом аст фақат. Худо худаш мегӯяд дине ки дар назди ман қадр дорад, дине ки дар назди ман эътироф дорад, дине ки ман соҳибои уна рӯзи қиёмат наҷот метам, ин фақат ислом аст халос. Ба ҳеҷ нарх, ба ҳеҷ мансабе динҳотона нафурӯшен ки ин дунёи дурӯза аст. Фардо пушаймон мешавен, дигар фоидатона мекунад. Имрӯз бисёриҳо омада мегӯянд ки бародарҳо бо чанд маблағи динҳо динфурӯшӣ мекунанд ва дигару дигар мекунанд. Ман иншоаллоҳ боварӣ дорам ин мардуми мо ҳеҷгоҳ ба ин дин қадам намезанад. Ҳеҷгоҳ. Иншоаллоҳ боварӣ комил аст. Ассалому алайкум. Домлаи ширин сухан акай Ҳоҷи Мирзо. Дар масҷиди мо ҷавонон умуман дар сафи аввал наменишинанд, чунки ҷавононро мӯйсафедон намегузоранд ки дар сафи аввал нишинанд. Ҳукмаш дар назди Худо чист? Пайғамбари Худо дар ҳадисҳои муборак барои эҳтироми мӯйсафедҳо гуфтагиҳо дорад. Мо мӯйсафедҳоро албатта эҳтиром мекунем, ба қадри мӯйсафедҳо мерасем, зеро рӯзе аз рӯзҳо шумо ҳам мӯйсафед мешавед ва мехоҳед ки бояд ки боз ҷавонҳо шуморо ҳам чикор кунад, эҳтиром кунад. Мо ҳама вақт бояд ки эҳтироми мӯйсафедҳо кунем, эҳтироми ҳамон модарҳои пиронсола ба ҷо биёрем. Лекин дар масъалаи дар сафи аввал нанишастани ҷавонҳо инҷа мӯйсафедҳо ҳуқуқ надоранд. Яъне вақте ҷавон аст меояд, вақте дар сафи аввал дар масҷид менишинад, ҳатто домулло ҳам ҳуқуқ надорад ки вай аз ҷош хезонад, як нафари дигар дар унҷа нишонад. Зеро унҷа ҷавоне ҳаст ки аз соати 9-10 бечора барое ки ман дар сафи аввал нишинам ва суҳбатро хуб гӯш кунам гуфта аз роҳҳои дур омада бо як ихлоси хеле баланде ҳозир мешаванд. Агар мо вай аз дасташ гирифта мисол аз ҷояш хезонем, оё дар ин мо ва шумо гунаҳгор мешавем? Дар масҷид ҳеҷ кас ҳукм кард, ҳатто ҳабиби Худоро бинед, ла таъзимунӣ фи байти раббӣ, маро дар масҷиди Аллоҳ чикор накунед, таъзим накунед гуфтанд. Аз ин хотир кадом ҷавоне ки дар сафи аввалам ки бошад, агар ҳамон мӯйсафеде ки омад аз паси ҳамон ҷавонам ки нишаст, ҳар ҷои холӣ ёфту нишаст, иншоаллоҳ дар ин савоб мегирад аз ӯе ки як ҷавон аз ҷош мехезонад ва дар ҷои вай менишинад. Ин дар ҳуқуқ надорем. Ман барои корҳои динӣ қоим мешавам, падару модарам садди роҳи ман мешавад. Аз корҳои савобе ки ман анҷом медиҳам, падару модари ман ҳам дар ин кори савоб шариканд ё на? Албатта шариканд. Агарчи онҳо садди роҳи ту ҳам ки шаванд, лекин ту дар масъалаи итоати Аллоҳ падару модар ҳеҷ кас итоат намекунад. Агар вақте падару модар фарзанда нагузорад ки масҷид равад, нагузорад ки намоз хонад, нагузорад ки рӯза гирад, инҷа да фарзанд ҳуқуқ дорад ки гӯяд падару модар ман сухани тура намегирам, ман сухани Аллоҳро мегирам. Зеро пайғамбари Худо гуфтагӣ ҳастанд ки дар гунаҳгор шудани назди Парвардигор сухани касе набошад, бандае набошад ва я рад кунед гуфтанд. Лекин албатта модоме ки онҳо сабаби ба дунё омадани ту шидагӣ ки ҳастанд, дар савобҳои ту албатта шариканд. Дар ҳақшон дуо кун ки Худованд онҳоро мисли ту тавфиқ насиб кунад. Дар бораи мунофиқ каме суҳбат мекардед. Бо эҳтиром мухлисони шумо аз шаҳри Душанбе. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. پیغمبر خدا گفت اگر در کدام از امت من 4 خصلت وجود داشته باشد، 4 فعل وجود داشته باشد، وای منافقی تازه منافق است، بسیار تازه منافق است. این کدام عملها باشد؟ اذا اؤتمن خان، هر وقتایی که اگر امانت گذاری پیشش خیانت میکند، خواه از مال دنیا باشد، خواه از یک برادر میرویم ما یک سیر دل ما نمیگوییم، میگیم برادر همین نزد تو امانت، اگر همون سیر دل تو را رفته و آشکار کرد، اینم علامت منافقی هست. یا اینکه اگر در پیش او یک بار میمانی، یک مال میمانی و میگویی که من یک روز بعد یا یک ماه بعد از این مال خود خبرگیری میکنم، تا آمدن تو اگر در مال تو خیانت کرد، از مال تو چیزی گرفت، اینم علامت منافقی است. و اذا حدث کذب. دوم، پیغمبر خدا گفت کدام انسانی که از امت من اگر دروغگو باشد وی منافق است. دروغگو اینم منافق است. و اذا عاهد غدر. وقتی اگر عهد پیمان میکند، در عهد پیمانش وفا نمیکند، هر وقتی که وعده میکند در وعدهش خلاف میکند، اینم نشانه منافقی هست. و اذا خاصم فجر. آخر در حضرت گفتن کسی که اگر از امت من جنگ میکند و دشنام میدهد، اینم علامت منافقی هست. یک روز ما بین عصر شام در مسجدمان موعظه ها داریم، در باب همین منافق ما کمی صحبت کرده بودیم، حتی گوییم بعض عصبانی هم شدیم، گفتیم قریب امروز 90% امت پیغمبر قریب منافق است، چه از حساب دروغ گفتنشان، چه از حساب امانت خیانت کردنشان، چه از حسابی که وعده را وفا نمیکنند، چه از حساب دشنام هایی که میدهند. لیکن یقین دانیم که منافق خداوند در قرآن خبر میدهد که در پسترین پسترین آتش دوزخ است. هر یک طبقه که در دوزخ وجود دارد، بالای بالای و عذابش کمتر است، تا چند اگر پایان رفتن که گرفت همون قدر عذابش وزنین می شود. پیغمبر خدا را پرسیدند آسان ترین عذاب دوزخ کدام عذاب است؟ آسان ترینش. پیغمبر خدا گفتند همان مرد گناهگار را میارند و در پیش او یک پای افزال آتشین میگذارند و میگویم پایها تا در همون پای افزال داخل کن. وقتی این آدم گناهگار پایهاش که در پای افزال که میدازد، به مجرد همون پایها در پای افزال جای گرفتن، میگوید همون مینه سرش میجوشد. این عادی ترین گفته سبک ترین عذاب دوزخ است. تصور کن که منافق در پسترین پسترین است، چند قدر عذاب دارد. در کدام انسانی که اگر همین علامت ها باشد، این یکی از علامت های منافقی هست، اینا باید که ترک سازد. سلام علیکم اکی حاجی میرزا، ما یک گروه مخلصان شما، از شما خواهش داریم که درباره ملاهایی که ایمان مستحکم ندارند و ما در شهر دوشنبه داملای داریم که از مردن میترسد و امر معروف نمیکند، اگر شما در این موضوع یک ثبت کسیتوی میکردید بسیار خوب میشد. پیغمبر خدا میگوید صلی الله علیه و سلم انما انا والله یهدی انما انا قاسم والله یعطی. پیغمبر خدا میگوید ما با این قدر شرفی که دارم، با این حبیبی که در نزد الله دارم، وظیفه من تبلیغ است، وظیفه من دعوت است به سوی بندگان خدا. باید بندگان خدا را من دعوت کنم به سوی یگانگی الله، به سوی عبادت پروردگار. این وظیفه من است گفت، و وظیفه تمام امت من هم انا همین است که باید که امتان من چی باشند؟ مبلغ باشند، تبلیغ چی باشند. از این خاطر هر نفری که امروز بگوییم به حیث ملا و به حیث ایشان و به حیث شیخ و به حیث پیرزاده و دیگر که امروز شناخته میشوند، اگر اونها در همین خیل شرایطی که الحال ما زندگی داریم اگر سکوت اختیار کنند، باور کنید خیانتی در اسلام کردگی هستند. امروز روز خدمت است، امروز باید که حقیقت در بین مردم باید که ما و شما خبر، هر یک انسانی که مسئول است، هر انسانی که امروز در اطراف دسترخوان او را بالانشین میکنند باید که البته به البته حق در نزد مردم خبر دهد. زیرا خداوند به ما و شما چی میگه؟ ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر و اولئک هم المفلحون. باید که در بین شما گروه های باشد که مردم را تبلیغ کنند، مردم را امر معروف و نهی منکر کنند. هر کسی که امر معروف میکند، هر کسی که نهی منکر میکند، خداوند میگوید اولئک هم المفلحون، اونها نجات یافته هستند در نزد الله. آیا نمیخوای که نجات بیابی؟ آیا نمیخوای در بهترین قصرهای جنت خدا را جا کند؟ به سبب چی؟ به سبب که تو در دنیا آن پیروای خود، آن مخلصای خود دعوتی به سوی اسلام میکنی. افسوس، البته امروزها بسیار وجود دارد. بعضی روز یک برادر ما از راه دور آمده بود، دیگر ریان و شهرش نام نمیگیرم، گو معرکه های خیلی زیاد میکنیم، لکن تماما امر معروف وجود ندارد. میآیند ایشانزاده ها میآیند، شیخ زاده ها مان میآیند، می نشینند، از خوراک استفاده میبرند، از مال و ملک خاندار استفاده میبرند، لیکن صحبت تماما وجود ندارد. حبیب خدا چی میگوید؟ ما من قوم یقومون من مجلس لا یذکرون الله تعالی فی الا قام عن مثل جیفة الحمار. حدیث صحیح است. پیغمبر خدا میگوید اگر در کدام خانه که توی باشد، در کدام خانه که خیر احسان باشد، اگر مردم دعوت کردند، تمام آنها آمدند، در اطراف دسترخوان نشستند، فقط از طعام خوردند و از خدا و پیغمبر صحبت نکردند، الا قام عن مثل جیفة الحمار. او حبیب خدا چه یک تشبیه وزنین دادند. گفتند اون کسانی که این طعام خوردند و با خاموشی خسته رفتند، اینها طعام نخوردند بلکه از پوست و گوشت و نجاست خر استفاده بردند. در اطراف دسترخوان معرکه کلان تمام کسانی شناخته شده حضور دارند، لیکن مجلس خب آرام، هیچ صحبتی از الله نمی شود، هیچ صحبت امر معروف نهی منکر نیست. حبیب خدا گفتن شما اینقدر طعام نخوردید، بلکه شما از نزد همین گونه حیوان خسته و رهسپار شدید. از این خاطر باید از مردن کجا میترسی؟ مردن خودش ساعت دارد، خواهی نخواهی میمری، چی داملا باشی چی آدم عادی باشی. کل نفس ذائقة الموت است. همه شما البته گفتن لذت مرگ میچشین، خواه امروز از خواه فردا هست، البته لذت مرگ میچشین. از مرگ هیچ کس گریخته نمیتواند. لطفی الله را خدا رحمت کند، اون صوفی بودن ویم صوفی هست، شیخ هست، و حضرت میگه بهترین عمل که موصوف است نهی منکر و امر معروف است. بهترین عملی که در نزد پروردگار اجر دارد این امر معروف و نهی منکر است. خداوند به ما و شما حتی چی میگوید؟ کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. شما ای امت محمد صلی الله علیه و سلم بهترین امت هستین. به چی خاطر؟ به خاطر آنکه شما امر معروف و نهی منکر دارید. از این خاطر شما در بین تمام این امتهای گذشته بهترین امت هستید. السلام علیکم داملای عزیز، یک سوال دارم. مرا یزنم کر است و بسیار آدم خوب و ساده خیل است. خواهرم با او 1 سال شد زندگی دارد. الحال میخواهد که از او جدا شود. سببش فقط از حساب کر بودن یزنم هست. آیا در این موضوع شما چی گفتنی دارید؟ یعنی البته جدا شدن این خواهر از این مردی که در این کسلی ناشنیدنی مبتلا هست، اگر با این خاطر از این بنده خدا جدا شود در نزد خدا گناهکار می شود. هیچگاه پیغمبر خدا میگوید ابغض الحلال الی الله الطلاق. طلاق حلال است لیکن بدترین حلال ها به حساب می رود. اگر مبادای همین برادری که به ما خط نویسانده است، Агар хоҳари ту кар бошад ва ин мард шунаво бошад, агар хоҳари туро талоқ кунад, чӣ ҳол мешавад?